ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. Дӯстони азизи ман, аллакай чойи корейская компания Atomy дастрасай наличи ҳастай. Барои заказ кардан рақамҳои рӯи экран бинависед. Ин чой беҳад эффекти зура дахтаро, ба хотире ки ай алаф тайёр карда шудагия. Ин ранги дору нестай ки мисол як моҳ бихӯри килот кам шава, моҳи дигар резко килот бисёр шава. Хеле нест. Эффектиш зурай гарантия. Эффектиш да дахтаро истифода бурдагиян. Ана кадоме мехоҳа харидан, марҳамат, рақамҳои рӯи экран бинависед. Мо шумо подробно дар бораш нақл мекунем, мегем, ҳама отзывоша метавонед просто дар Google бизанед, чай пуэр дар бораш бифаҳмед. Ширкати Атомира маҳсулоташ камтар қиматам дӯстони азиз. Инами чой нархаш 260 сомона, лекин ба ҳамон пул чихел бигум ҷавобгӯанд.